салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. Бародарон, мавзӯи имрӯза дар бораи чорназумуш мегӯянд. Ами замини амира чизе мегӯянд, ами хока, короче хоки сиёҳ амира 10 кубай амира дар ами замин раскидат карданд, ҷои чиқриш да пур карданд, яъне ки амира тина карданд. шахсоне ки ҳамин корро да заниматсия кардаги нархша бигин аз ҳамин 10 куб чанд сумша мо бояд бигирем барои амира тина карданша. кадом агар ам хеле корро да машғул буд, нархша бинависен, баъд дар охир махдум ба нархи кардаги худмона менависем ки мо аз ҳами чанд сум гирифтем ва шумо ҳам нисбати ҳами нархҳои худтона бинависен. кадем бинем аз ки туғри мегирам, яъне ки нархи ҳамира фаҳмиданием ки ҳами дар чанд сум меарзад ҳамира тинаккунӣ ҳами заминда. 10 кубай хокаи аровақате мекашӣ, ба гравли тинаккуш мекунӣ. бубинед ва баҳо будед. хоб бародарони азиз, имрӯза корра буд кардем. ин ҳаму чорназум шад, онҷа тинаккуш кардем, инҷа тинаккуш кардем ва онҷа тинаккуш кардем. короче дар се ҷо инем хе тинаккуш кардем. шумо нархтона бинависен ки ҳами кори мо чанд сум меша. баъд як рӯз ман менависем ки мо чанд сум гирифтем. бохи худовонам мата нигаҳбон бошад. адсен муткин намира.